Салому алайкум ва раҳматуллоҳ, бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар навори имрӯза, бародарон, нархҳои буққои калон калони беҳтаринай аз бозори Ҳоҷи Шариф. Ҳатман видеонаворро то охир тамошо кунед. Барои пешравии канали мо як дона лайка биҷиқед, дар канали мо меҳмон бошед, подписаться кунед ва дар шумо ки чизе ки маъқулай, нархи тахтару шифрам чизоро маъқул бошад, бинависед. Мо иншаалло мерем, камера мекунем, пешкаш шумо мекунем. Ҳамун лайка ки ҷиқиде, подписаться карде, бародарои азиз, дар барш зангула мебирояд. Ҳатман ҳам зангуларо гирён кунед, ки аз ҳар як видеои мо бохабар бошед. Худо нигаҳбонтон бошад, бародарои азиз. Курси имрӯза дар рӯи экран, видеои имрӯзаро то охир тамошо кунед. Ина, бародаро, бақай алай беҳтарин, 14 таш гуфте, 14 000 сомониш мега, бозорда 11 ҳаштан. Бақай фарбе 14 000 сомониш мега, бозорда 11 ҳаштан, дудагиш нест. Ина, бародаро, бақай калон 17 000 сомонӣ. И бозор ягон нархш кард то чанда? 15, бозорда 15 000 кан, додагиш нест. 17 000 сомониш мега. Иша чанд мегуфта боша? Ина, бародаро, бухара 11 000 сомонӣ мега, бозор даҳ садш кард. 11 000 сомонӣ бухара мега, бозорда 11 сад и 17. Бародаро, бухои аҷиб. Бақай аълай беҳтарина 18 000 сомон. Ҳаждаҳаш гуфти, ака? 18 000 сомониш мега. И бозор чанд шкар, ака? Бозорда 15 000 шкан, додагиш нест. 18 000 сомониш мега бақара. Хай фарбе 18 000 сомонӣ. Ина, бародаро, бақара 12 000 сомонӣ мега. Бозорда даҳним кард. Я тағои чанд ки гуфте? 14? И бозор чанд чӣ кард? 11 ним? Ина ира 14 000 сомонӣ мега, бозорда 11 ним шкан, додагиш нест. Бародаро. Тағоира чанд меге? Чандш меге? 11 000 сомониш мега ира. Ира бозор ягон нархш кард? 9500 сомон бозор кардш, бародаро. Дақиқа додагиш нест. Ина, бародаро, бақара 15 000 сомонӣ мега, бозорда 12 ним, 13 кан, додагиш нест дақиқа. 15 000 сомонӣ нархаш. 12 ним, 13 000 надодаш. Ира чанд мега, ака? Ака, ира чанд? 11? Ин бақара 11 000 сомонӣ мега. Бозор чанд шка? Бозорда 10 000 шка, бародаро. Дақиқа додагиш нест. 11 000 сомонӣ нархаш. Ина, бародаро, 9000 сомониш мега. 9000 сомониш. И бозор чанд шкар, ака? 8100, 8200 бозор кайс ҳасташ, дақиқа додагиш нест. Бародаро, бақа да 8600, 8200 надодаш. Ака, ира чанд мегӯй? Чандш мегӯ? Даҳни мегем, ака, муомила. 10 500 сомониш мега, бо савдо меша. И бозор ягон нархш кард? Бозор 9000. 9000? Бозорда 9000 шкан, бародаро. Хай калони созай. Бозорда 9000 шкан, додагиш нест. Тағоиҷони, бухара чанд гуфте? Бухаи сияҳа 9 500 сомонӣ мега. Бо савдо меша. И бозор чанд шкан? 86. Бозорда 8600 шкан, бародаро, додагиш нест. 9 500 сомонӣ. Ака, ира чанд гуфте? 11 инира 11000 сомонӣ мега бародаро. И бозор чанд ягон нархш кард? Бозор 95 карда кард. 9500 сом бародаро бозор кардаш додагиш нест. 11000 сомониш мега да 9500 надодаш. Ина бародарои бақара 12500 сомонӣ мега. Бақай мастай. И бозор чанд чикар ака? Бозор 11. 11 нимиш карда? Бозор 11 нимиш кард. Боби ҳоҷӣ чандаш мегӯира? 13. 13000 сомонӣ мега и бақара. И бозор чанд чикар? 12. Бозорда 12000 кам бародаро додагиш нест. Ина қафош. Тағоира чанд мегӯй? Чандаш мегӯй? Ира чанд мегуфта боша? Чанд сал? Ира савдо кайсан бародаро, хай нархша нафаҳмидем, напурсидем. Ина бародаро нарх бақара 12500 сомонӣ мегӯяд. Бозор чанд чӣ кард? Тақрибан чанд? 9,5 10 ҳазор бародаро кайсаниш дақиқа додагиш нест. Ина бақара. Бобои оди чандаш каира? Чандаш мегӯй? 11. И бақара 11000 сомонӣ мега. И бозор чанд чикар ака? 12. Айваза боло мерава? Сура чанд мега бора? Чанд бозор чанд чикар? 9200 бародаро бозор кардаш. Слишком арзони бад додагиш нест. Ака ира 10000 гуфте? 14 та? И бозор чандш мега? 14000 сомониш мега, бозорда 11600, 11700 кардаш, дақиқа додагиш нест бародаро. На бародаро 15000 шу мега ёра. Бухои фарби фарбера 15000 бозорда 14 шухана додагишу нест. 15000 мега да 14 додагиш нест. Бародарои бақай зардан 15000 сомонӣ. 15000 мега бозорда 14 кан надодай састаш. Ина бародаро, инаи бақарани 15000 сомонӣ нархаш. 15000 сомониш мега бозорда 14 кан нав 14 таш як аз кардаш дақиқа надодиш. Бақай фарби сол сафед 15000 сомонӣ нархаш. Ина бародаро бақай алай беҳтарин 14 таш гуфте? 14000 сомониш мега бозорда 11 кан. Бақай фарбе 14000 сомониш мега бозорда 11 кан додагиш нест.